خب درود و عرض احترامات وطنای عزیز. امیدوارم که یکایک شما خوب، صحت، سلامت و سربلند هم باشه. باز در خبرها شنیدیم که از 20 سپتامبر اساسگزار تاریکی، پیشوای تاریک نشینان امام علی رحمان امضای یا فرمان لیمیت برق داده است. یعنی که در قشلاق‌ها اکثر جایها کشتن سویت برق شروع شدگی است. ببینین دوستای عزیزم، سالانه میلیون ها دلار امام علی رحمان برای جیب و عیش عشرتی اولادان خود از برق کار میکنه. میلیون ها دلار، 10 میلیون دلار از برق کار میکنه که تا که نبیره او، دختر او، نمیدونم فرزندهای او و اولاد اجدادان اونها، میگم که بسیار یک کیف صفا داشته، بگم کیف با کیف صفا زندگی کنن، در دبی خانه بگیرن و غیره و غیره و غیره و تمام همون احتیاجهای خودشون بگیم مصرف کنن. یک سوال برای خودتون بتین که آیا در خانه یگان منصبدار و از آن جمله امام علی رحمان در همین مهلت 33 سال باری هم، ساعتی هم، مینوتی هم، سکوند هم برق خاموش شدگی باشه؟ هست این چیز؟ البته که نه. مردم دهن پر کرده از گذار صلح و وحدت، پیشوای ملت، نجات بخش ملت نام میبرند. دهن پر کرده از این نام ها میگم که نام میبرند. یا به بیرق خدمت از این طرف نام دهن پر کرده از این چیز نام میبرند که امام علی رحمان نجات بخش و نمیدانم دیگر و نواری میبینیم باز هم افزایش شده. یکی از انسان سراینده از امریکا ایستاده، بگیم که در همون پروپاگاندای بگیم مردم را گم کنک، گویا که امام علی رحمان در عالم پیشنهاد کرده است که جنگ خاموش کنه و امیدوار بوده است که عالمیان گپ امام علی را به نظر میگرفته است و بگیم که جنگ خاموش میشیده است. اما خدا رحمتی لیلین گفتگی است که اگر هر که خود چه بخره عالم گلستان میشود. صنعتکار باید همون گی صنعتی خود چه بخره. 32 سال میشود، 33 سال میشود، مردم در بدر هستند، خاک بسر او بالای برفا دا مردم کشیده برآورده ایستادن، چنگلک راه گرداندستند مردم. 33 سال میشود مادران ما، مادران تاجیکستان مردیکار هستند، در واگونا خواب میروند و
ҳадиақал ҳамон Путиниш да гапш намегзара ки гӯя ки эй инсон сарҳадора бибин чӣ қадар бигем ки чӣ қадар мардум хоб аст. Сарҳадора бибин чӣ қадар мардум хоб аст. Агар Эмомалӣ Раҳмонов гап медошту гапи вазм медошт ҳадиақал зора намекард ки Путин эй инсон ин миллати мара иқа ғам нате. хай як бор зади гуфти мо фалони Эмомалиро мехӯрем хаоши ҷони чава ӯ иштиҳои таст мо кордор нестем дар иштиҳои та ҳарчи мефорад хӯрдан бигӣ яъне даҳани таст. мо гуфтем хай маст буд шояд як гуфт ай даҳанаш биромад дар ҳамон гӯем ҳолати мастӣ ай таҳан биромад як чи ҳеҷ гап надора хай ё дар Тоҷикистон аст намедонам ё хеча як таъриф кард ё пеши дигаро дар хеча кадри Эмомалӣ гуфт садқачам худат ва фарзандот дар Амрико зиндагӣ мекунед. дар истиқлолияти Тоҷикистон барои ту ҳуқуқи суруд хондан надодан рафти Амрико ки яъне истиқлолият ва хел ҷашнҳо бе сурудҳои худат гӯем ки яъне намешид. аммо дар ин истиқлолият барот раҳ надодан ки суруд бихонӣ. ин ҳама мадоихонои то ки мехоҳӣ дар ҳамон ҷои худ биёй ва дига хелам ба ӯ ҷои худат омада мешава. ӯ муҳим нест ки аз Амрико истода бигем ки яъне ин суханҳое ки гуфта истодӣ гӯё ки ҷаноби олии ту дар олам касе ҳаст ё намедонам. ҷаноби олии ту ягон инсон нест. аз ҷаноби олии ту дида шояд як пашша ба қадртар боша дар оламиё. танҳо агар назар кунем Тоҷикистон танҳо як барои манфият аст. ин хел далбаёбҳо выгодна ҳастанд дар Аврупо ҳам дар Амрико ҳам дар дигар ҷо ҳам выгодна ҳаст ки Тоҷикистона искусственно мебара дар қашоқӣ медоза ва мардум меоянд имрӯз Аврупову Россияву дигар ҷо пуршидагӣ ҳастанд. любой ҷози Амрико ҳам пуршид тоҷикда мераванд наму корҳои ӯро мекунанд барои ӯро даромад меоранд заводҳои ӯда кор мекунанд фабрикаҳои ӯда кор мекунанд ва боз ҳамун маблағода ягон чи мехаранд. яъне экономически выгодна ҳаст дар ҳамун дигар инсонҳо мисли Эмомалӣ далбаёбҳо. манзарада ки далбаёб мегӯем воқеӣ далбаёб аст. экономически выгодна ҳаст яъне фоиданок аст экономикӣ фоиданок аст. ин иқадар давлатҳои африқоӣ буданд ки қашоқ ҳам хел задагӣ президентҳошон ира иқа Европа поддержка мекард. самолёти кадомиш буд хасака мамака бабака дудука буд чӣ хеле номо доранд. ӯ самолёташ аз тиллора парвоз карданаш ба як зур парвоз карду самолёт гуфтан меғалта яъне ба дараҷа тилло бор карда буд. куҷо овардура фаронса овард ва пулои дуздидагӣ ино дар куҷо ҳастанд. Эмомалӣ Раҳмон солонаи қадар пулора медузданд. иқа алюмин тилло свет заминои Тоҷикистон ҳамаро дар савдо заданд. куҷо шидестаи пул? дар банкҳои Аврупо ҳастанд Швейтсария ва ғайра банкҳо. яъне вақте ки то куҷое ки мисли ҷаноби олии та ахмақ дар рӯи дунё ҳаст Аврупо ҳеҷ гоҳ гадо намешава ҳеҷ гоҳ Аврупо камбағал қашоқ намешава барои ин ки Аврупо ҳичи ҳам надошта боша ақл дорад. ва на мисли тавори ҷаноби олидорҳо кишварҳош ина имрӯз дигар свет нест. боз имрол света бо мефурӯша
با $10 میلیون از برق کار میکنه او پولو کجا میروند؟ میروند در بانک های شویتزاریا، در اروپا. خب یعنی که در اینجا میروند بانک این کجا میروند؟ ابرات میخرند در دولت ها، در завод ها، در фирма ها، در دیگر جا ولاجید میشوند. این از این پولو درآمد میگیرن، با بایمومالی خیچه گردونده قیدگه قرض هم میتن که از رشد گرانتی اروپایی ما برای تو گرانت دادستیم، یاردم دادستیم تو بیست. وقتی که افضل جون عزیز، افضل شدیف ما که خطا به نهایت سرود شعرها تا حرمت میکنم، آهنگ تا حرمت میکنم، نه که خطا نه، برای اون که талант داری و عقل نداری. من ریال نمیگم، талант داری، آواز داری، نه که عقل نداری. همین دلیر نظرم همین چنین یک بگیم که یک مردک هست که خود شما داری عالم صنعت، عالم فرهنگ تاجیک، عالم صوت سرود تاجیک، خود شما بسیار یک انسانوی میگه هستین، وزم داره. یعنی اون سرودهایی که اون شعرهایی که تا میگیری میخوانی بسیار یک شعرهایی که مثل قدم قربان نیستی، یک آدم خوب بگیم شعرهای خوب داری، اما عقل نداری. عقل گفتنی چیز نیست. در اینترویو دادگید برامدی گفتی که کدام ما را سیومکه کرد. من هم خیلی گپ ها گفت بودیم بین خودمون بچه ها بود، این گپ اینترنت برامد رفت. تو که از دولت که رونده شدگی، یعنی از دیگر از او در داخل دولت، یکی از سبب های رونده شدگی شعرهای تو، آهنگهای تو معنا داره. و پرابلم اصلی همین است. برای که در حکومت، یعنی اون سرودی که برای مردم مضمون میته، اون سرودی که برای مردم تفکر میته، او شعر و سرود در حکومت در کار نیست. در حکومت نه میمون بازی باشه، پاورات بگه ای بگه او بگه، نمیدونم پیستالیت چه پلاسماسی را بگیره خیچونه در زمین پرتوین. امروز حکومت طلباتش در این چیز زیاد است و تر از همین سبب بیرون کردن، گفتن یه طرف بیست و تو شرمنده‌وار شدی. حداقل آبروی بدگی تا در بین مردم آبرو بدگی تا، یعنی که تو میتونی که سخرانیت کنی. در بین مردم هم انسان آبرو داره، در بین حکومت هم آبرو داره. یعنی که انسان باید همون آبروی بین مردم داشته خودشه بگیم سخرانیت کنه. رفتی امریکا تمام، تو میخوایی بازگردی و بگیم که این چیزو را ببینه که تو در امریکا هم باشی، قدر تاجیکستان دوست میداری. من باوری دارم تاجیکستان یگان گرم دوست نمیداری. اون شعری که تو میخونی اون معنای دوست داشتن تاجیکستان نیست، پروست تو انسانی هستی و فرهنگ همی صنعت، یعنی که برای تو همون ستیلیت و بگیم که همون چخیل گویم همون انتخاب های شعری تو و بگیم همون شعرهای وزمین است، آهنگ های وزمین است. نه که تو در اصل محترم همون برادر افضل شدیف، تو خودت وطن اصلا دوست نمیداری، نمیدونی که وطن چیست. یک انسانی که دیده ایستاده در وطن 33 سال میشه و مردم برق نداره، کودک ها در کمر میبرند، در اوگر کمر، آیله ها از بین میروند، کودک ها در مکتب در خنکی میشینند. اگر که تو قدر این ملت، قدر این وطن میدونستی و اگر ایرت دوست میداشتی، و انسانی که یک چیز را دوست میداره او احساس میکنه او چیزا، و در تا از این خیل احساسات ها دیده نمیشه و درد.
масалан бигирем дар Садриддин Наҷмиддин ин эҳсосот дида мешавад, барое ки ӯ инсон действительно ватана дӯст медорад, миллата дӯст медорад, гарчанд бигем дар ҷавониш баъзе бигем барои ҳамон популярност, ҳамон бигем чишидан, бигем як хича ҳамаи кор да тайёр буд. Бале, инсон барои дар як роҳ биромадан ҳамаи кор да тайёр мешавад ки то ки як знаменитост бигирад. Шояд хизмати ҳукуматам кард ва ғайрара, аммо вақте ки до ҷоиш омад бигем ё ки нафаҳмида буд фаҳмид, ё ки мефаҳмида кард то ки ҳамон популярносташ бихеза, бигем даст кашид аз ин чиз. ман даҳҳо садҳо артист шоира меорам мисол ки бас кардам, барои ки ӯ инсонҳо ин миллата эҳсос мекунад, ӯ инсонҳо дарди ин миллата эҳсос мекунад. аммо синни соли худат ба як ҷое расидааст бародар Афзалшоҳ, умуман то ҳол дорӣ ку ту жаждан власт, гушнаи пул, гушнаи мансаб ҳастӣ, на дигар чиз. барои ту кам аст муҳаббати халқ, барои ту кам аст ин бигем ки ишқи халқ дар сурудҳои ту, дӯстдории халқ барои ту ин чиз кам аст. Ту боз мехоҳӣ ки бозам велюнут боло боша, барое ки ту ҳамун звёздни болезни мегам ба забони русӣ. манам худам санъаткор ҳастам, барои чӣ ман ира мегумам? вақте ки инсон дар касали ситора гирифтор мешавад, баъзе инсонҳо аз ӯ намеброянд, абадулабад ба касали ситора мембран мераванд. яке эштибоҳ накунам, агар номша намегирам, як артист буд ранги худат ва ӯ артист алкаш шида буд. ӯ артиста қурбақам дар тӯиш файрод намекард, қурбақа дар тӯиш файрод намекард. яъне датаву алтир шидагӣ буд. падараш инсоне бигем хуб буд, инсоне бигем обрӯдор буд дар олами санъат. фарзандаш ҳастам, хеле як инсони бузурга фарзандаш хеле алтир шида буд, рафиқи ма буд. хеле пеши раҳша мегирифтем, хеле мегуфтем бародар кӯча биромадан намемондем ки ин чиз дуруст нашавад. дар хона мешиштем, мезад ягон 20 грамма ку, ӯ мегуфт ки дига дар Аҳмад артисти зур дар Тоҷикистон нест. яъне единственни маем ки агар тӯй бирам мегуфт кафелоям тӯйхона канда мешавад рақси мардума. ӯ инсон касал буд, касали звезда, не ки қурбақам дар тӯиш файрод намекард. ва худат боша мисли ана ҳамун ҳастӣ, дори дар байни мардум обруд нол шида истодааст. имрӯз тура гӯш мекардагӣ инсоно нафрат ба ту дорад. мефаҳмӣ? ҳатто ки шояд ки суруди тура гӯш кунанд сурудта, не ки худада нафрат доранд. барое ки ин инсонҳо ин қадар 2-3 миллион қариб муҳоҷир дар Россия аст. ӯ 3 миллиона ота оча зани гулакаш дар Тоҷикистон дар бесветӣ мешинанд. ин 3 миллион девона нестанд, ё ҳамашон мардаканд, бачаанд, ақл доранд. ва ту аз ин чиз боз тарафдорӣ мекунӣ ки яъне ин набоша агар Тоҷикистон чӣ мешава ё намедонам дигар чиз. оё дар Тоҷикистон беғарзи ино дига мардак нест? ё барои мансаб шида худа дигар дар ҳамаи кор тайёр ҳастӣ? барои тура миллат қадр надора? албатта ман ира медонам ки ту аслан яъне миллат чӣ аст ту ира дарк карда наметонӣ, ватан чӣ аст ира дарк карда наметонӣ. барои он ки ҳамун касали ситорае ки тура гирифтор кардагӣ аст, алонам дорем касали ситора.
با زبان روسی звездные болезни мешавад. ҳоле ҳам дори звездные болезни дори. ҳоле ҳам соз шидагӣ нести. яъне ман мутмаинам ин звездные болезни то қабр хитта бигем ки ҳамроҳ аст. яъне аз ин ту биромада наметавонӣ. дар ин сини сол ки набиромадӣ аз ин касал дигар ту биромада наметавонӣ. яъне мераям бародарам. ин касал тура то қабр қатъит мерава. вот проблемаи аслӣ дар каҷо ҳаст. имрӯз свет да имзо кард ку бубро гап наку афзалшоҳ ҷон ябор гӯ ки 33 сол шид чаро то ҳола мо лимит дорем. чӣ мушкилӣ ҳаст? дар тоҷикистон чӣ баҳона мекунанд? мегӯянд охи мардум отоплениёра печкора гирён мекунанд, печкои барқира мо таъмин карда наметавонем мардума. хуб харашо майли. чаро отопление нест дар 33 сол? чаро дар шаҳрҳо отопление нест? ӯ худат дар мансаббадӣ хонаи худат свет дошт. чаро афзалшоҳ савол хонаи худат свет дошт, хонаи дигарон свет надорад? барои чи линии алоҳида дошти ту? бугӯ намедона? ман ҳамаша медонам. ҳамаша хуб медонам ки кадомит чӣ дорен, кадомит дар куҷо хона дорен, кадомит чӣ ҳастен дар олами санъат. ман ҳаматона қариб медонам. ҳаматона қариб медонам ки чиҳо дорен, дар куҷоҳо дорен. ин чизе нест ки мо надонем. ин шумо дар байни мардум ҳамеша чеҳра ҳастен. ҳамаи мардум интересоват мекунанд шуморо. чаро бори ҳам дар ин бора гап намезанӣ ки чаро мо 33 сол шид свет мебарем, қувваи барқ мо лимит дорем. айнан зимистонда чаро мо лимит дорем? агар ки зимистон отоплениҳо кор кунанд, оё мардум ҳоҷат ба тиқидани печка, истифода бурдани печкаи барқӣ дора? агар отоплениҳо кор кунанд барои мардума? не надоранд. ин чизаи дига ҳоҷат надоранд мардум, барое ки хонаш гарм аст. буридани дарахт дар тоҷикистон ҷиноят аст. мурдани одам аз хунукӣ ҷиноят нест, соз аст. хел аст. аммо ай лес бира ё намедонам ай парк як дарахт аба бир биги биё, тура мебаранд зиндон мекунанд ё ҷаримат мекунанд, барое ки ту дарахта биридӣ, табиата хароб кардӣ. аммо не ки одам мемира аз хунукӣ, нормал аст. ҳеҷ кас зиндон намешавад дар инҷа. касе ҳам пишти панҷара намеравад. аз угари кумр оилаҳо мурдан, оё касе пишти панҷара рафт? касе зиндон шид? барое ки аз ин барқ эмомалӣ раҳмон миллион кор карда истодааст. мард бошӣ, агар як бор дар бораи отоплениё бибро гап заку, чаро дар яъне вилоятҳо, шояд дар душанбе боша, ман барое ки ира ҳечи гуфта наметавонам, шояд дар душанбе боша, аммо чаро дар вилоятҳо нест? чаро дар ноҳияҳо нест ин чизо? чаро гудаке ки 7 сола аст, 7 сол дора гудак, майдак аст, яъне иқадар бигем гудак ҳамон вақти шириниш аст. ӯ кӯдак чӣ кор мекуна? дар болои тахтаи хунук мерава, мешина, дарс мехона. одамо шери тура гӯш кунанд, фикр мекунанд ки афзалшоҳ шодӣ бисёр як инсони ватандӯст, иқадар дар бораи Самарқанду Бухоро суруд мехона, иқадар сурудҳои бигем ки вазмин мехона, шеърҳои вазмин. хиёл мекунанд тура як инсони ватандӯст ҳастӣ, хиёл мекунанд як инсони баақл ҳастӣ, башур ҳастӣ. яке оно намедонанд ки ту аслан аз ин чизо дур ҳастӣ, аслан дур ҳастӣ. бародар афзалшоҳ, ту просто касали ситора дорӣ, халос, дигар чиз дига надорӣ. барои тура ку Тоҷикистон чизе мешава, ӯ дурӯғ аст. сурудҳои Тоҷикистон мехонӣ, ӯ маънои ӯро надорад ки ту Тоҷикистонро дӯст медорӣ. бале, шеър ҳам хел аст. ва ту ҳам хел шеърҳои вазмина ихтиёр карда хонда метавонӣ ки бигем
қанд абзазе тараф хонданад не ки ватан мисли Диловар Сафаров яке дигарашон ҳамон аст худча рӯзи дуроз торихдӯстдор мегира намедонам 10,000 сола 3,000 сола торихи кофтестай мегӯяд ки наи аймо буд унава аймо буд ҳозир дар таи фуку отопление нест кӯдакон мурдестанд те имрӯзаша ку бубиро гап за бугӯ чи ба мо отопление надорем чи ба мо отопление надорем бугӯ чаро кӯдаки тоҷик насли ҳамон хел қаҳрамонои бузург чаро имрӯз 7 сола дар болои тахтаи хинак мешинад бубиро бугӯ бародарам якбор агар ту қадар торихдӯстдор ё намедонам ин миллата дӯст бидорӣ ин торихи ин миллата дӯст бидорӣ як бор бубиро гап заку ҳар як кори шумо барои манфиат аст инҷа чизе нест ки бигем барои намедонам гӯё ки шумо ин ватана дӯст медорен гӯё ки шумо ин миллата дӯст медорен гӯё ки шумо ино ҳамашон просто як барои велюн яъне обрӯ кор кардан аст барои шумо аз ин даромад гирифтан аст он чизе ки нест ки шумо ин миллата дӯст бидорена шумо ин ватана дӯст бидорена кори шумо чи аст ҳам 4 дарахта ё 4 дома нишон додан ина пешрави тоҷикистона бин ина дома бибин ина душанбера шинохта намешава ина иҷаша бибин ина қадар чиз дорен шумо борем аз мушкилии тоҷикистон гап задем ки тоҷикистон чӣ мушкилӣ дорад вақтира гапани дунё мушкилӣ дорад пас дунё ҳам мушкилӣ дорад ҳам пешравӣ дорад агар тоҷикистон хуб мебуд афзалшоҳ худат духтарат домодат набираҳот фарзандот дар амрико зиндагӣ намекарданд грехта намерафтан аз иҷа дар уҷа бираванд зиндагӣ кунанд барое ки уҷа зиндагӣ хуб аст уҷа шароит хуб аст уҷа шанс ҳаст уҷа пешравӣ аст яъне уҷа ин фурсатҳо барои о ҳаст ки мераванд дар уҷа зиндагӣ мекунанд чаро ин қадар тоҷикистони зебои таъриф мекардагида фарзандот зиндагӣ намекунанд ки боз дар хонат свет дорӣ 24 соат яъне қувваи барқ дорӣ мисли дигар камбағал оддӣ халқ барқ кишта намешавад чаро наместанд дар уҷа тоҷикистон дар 33 соли истиқлолияташ транспорта ҳал карда натонист дохили мардумда мефаҳмӣ транспорти оддиро ҳал карда тонистагӣ нест 10 боро эмомалӣ раҳмон остановка часпонда сурат гирифтагӣ видео кардагӣ аст рустами эмомалӣ ҳам фарзандаш остановка часпонда остановкаи вайфайдор часпонд кор карда истодаст он остановко остановкаи вайфайошон кор кардастай не яъне миллион дуруғода чашм мепӯшен ва рӯҳатона сиёҳ мекунен мекашен дар рӯҳатон чизера ва бигем ки таърифи тавсия гӯё ки зур аст гӯё ки беҳтарин аст шарм аз худтон намедоред инсон вақте ки худаш аз худаш шарм намедорад аз кори кардагиш анамо инсонҳоро мегӯям беномус аст ӯ номус надорад яъне ки авзошаҷон бародарам худтам аз ҳамон ҷумлаҳои беномусо ҳастӣ ӯ шери вазмини ту барои ватану барои чӣ маъно надорад ки ту як инсони баномус ҳастӣ авзалшоҳҷон бародарам худат як инсони беномус ҳастӣ вапше номус надорӣ агар ту номус медоштӣ борем аз куштани барқо мебиромадӣ мегуфтӣ боре ҳам гап мезадӣ боре ҳам ҳадақал аз ҳамон фарҳанги тоҷик дифоъ мекардӣ аз ҳамон фарҳанге ки ту нон мехӯрӣ аз ӯ дифоъ мекардӣ вақте дар телевизион медидӣ ки сари повороду кунҷи повороду фан мебиромад худат дар ҳамон соҳа кор мекардӣ мебиромадӣ мегуфтӣ ки моҳтарам ҷаноби олӣ яъне ин чизое ки дар санъат омада истодааст ин боиси бигем беобрӯ шидани фарҳанг ва маданияти тоҷик мешавад ира пеши раша бояд бигирем бо ном арабшову бо ном дигашову фалоншову мугамбову ҷенгову намедонам чакноресу
دانجوان یورا باید پیش راشه تو میبرومدی داری برای یک بار یک استاتیا می نوشتی یا که یک بار میگفتی یا اقلا نمی موضوع دا شعرها بسیار هستن یک سرود میکردی تو چی کار کردی؟ هیچ کار نکردی میدونی برای چی؟ من میگومد برای چی نکردی کارو برای در درونی 10 تا دختر بیزیب یک دختر خشرو باشه همه بچه ها توجهش در دختر خشرو میشه و از اون جمله هم خیلی است در درون 10 دیوانه اگر یک هشیار باشه همه انسان بگیم با همه هشیار گپ میزنه توجه به هشیار میکنه در این چیزها شما به نهایت خوشحال بدین که چقدر صنعت تاجیک در ژوپ رفته ایستاده است و برای خودتون کنکورنسیا نباشه یعنی یک سرودی تو بالاترین وزمینترین سرود باشه که یک همین گر سمرقند و بخارا بگو یک بار بخونه مردم بگه به به ایرا وطن دوستی شبین چقدر بگیم که دردآور این شعر کیم کیو نوشتگی است کیم کیا نوشتگی هستن خب یک شعر بود تو با آهنگ دارتیش اولا ملادیس برای ترا وگد نبود که تا کی صنعت تا چندی که صنعت تاجیک فحش و بروا تو در درونش یک توزه مثل همون گرد اطراف همون دگانهاشون بیزیب در درونش یک دختر خشرو همه بچه ها را توجهش در همون دختر که همه خلق توجهش برای تو باشه و برای چی شما خاموش بدین همون یک چند انسان های بنام صنعتکارای تاجیکی انسان هایی که بگیم همون بالاتر هستید برای این شما خاموش بدید حداقل شما برای صنعت و مدنیت تاجیکی شما بگیم عضوی همون مدنیت و نان از مدنیت نام مدنیت تاجیک میخورین در اینجا باید میبرامدین گپ میزدین باید پیش راش میگرفتین باید مبارزه میبردین نه اما سین سال در 60 گذشته است حول هم امریکا رفته بیرنگ یک بلاگر برین در قد یک کوچه برآمده ما جنوبی اولی را نمیدونم اگر در دنیا پیشنهاد کرد این هم بسیار هم اقدام خوبی جنوبی اولی فکرهای جنوبی اولی اول نو 3 میلیون مهاجر یک بار غمشه بخره اون جنگی که در داخل تاجیکستان هست یعنی که بین مردم تاجیک بین حکومت است او خیلی جنگ نه در فلسطین است او خیلی جنگ نه در افغانستان است در یگان جا او خیلی جنگ نیست میفهمی؟ جنگ نامش تاجیکستان با پیش است میفهمی؟ در اونجا جنگ غزه باشه در اینجا جنگ فلانی باشه در اینجا جنگ طالب باشه در اونجا دیگرش باشه در تاجیکستان جنگ تاجیکستان با پیش است نامش مردم نه سوید داره نه او داره نه علاوی داره هیچی نداره در اوگارا مرده ایستادن در تای شتای اروسا مرده ایستادن در تمام جای مردم بیچاره بگیم در تای شتای جان داده ایستادن حتی کشتن در کنش دستای لپتکر هم تخیدن موندنی با بگیم مردمی ما را بیچاره را دارش هم کشیده موندن در درون لیسو در کوچه ها گرفتن تنه لیچ کردن اومدن کنوی لیچ کردن سیومکشون کردن یعنی این همود که این ملت تایپو کردن اگر جنابی عالی نمیدونم دنیا را سوید نتا که جنگ تینج کنه داخل خود شوال سوید بتا که جنگ تینج کنیم باید ما این جنگ ملت کشی را تینج کردن مون در کار است چی فرقیت داره جنگ فلسطین جنگ تاجیکستان میدانی که سالانه چند قدر جوان میمبره در روسیه میدانی سالانه چند قدر تاجیکستانی در داخل تاجیکستان از خنکی میمبره میفهمی همین چیزا را نمیفهمی از این دیگر جنگی کلانتر نمیشوه غزه اسرائیل افغانستان اینا که معینن میدونن قطعی به جنگن یعنی اینا ایش هم سپرنیک بدنشون میدونن رقیب بدن یکدیگر را میدونن رقابت کرده ایستادن غزه اسرائیل قطعی رقابت داره اسرائیل غزه قطعی رقابت داره فلسطین قطعی در افغانستان حکومتی ها با طالب رقابت داره طالب ها با حکومتی ها رقابت کردن گرفتن
ҳадиақал муайян ҳастанд ино қатӣ ки рақобат доранд. дар тоҷикистон намедонӣ ки аст душманат, ки аст дӯстат. фақат дар пешаш мерақсӣ, сида мекишанад. коронавирус шид, омад, мардуми тоҷик дар лави сарҳад монданд. аз он ҷумла хеши хидмат мурдаш аз Россия гирифтан оварданд, дар Россия мурд. сарҳади тоҷикистон қабул накард мурдара, дар Ӯзбекистон гуронданаш, бу гирифт рафт мурда. бу ҳамун чанд рӯза ҳамун мазд карда дода буданд, намедонем 14 рӯз меистоду мурда, ҳамун чи қати баъди ӯ вайрон мешид. яъне ҳам хеле чӣ кардан овардан 14 рӯз дар сарҳади байни Ӯзбекистону Тоҷикистон монд. қабул накардан мурдара. чанд қа одам монд, зано таваллуд кардан дар лави сарҳад. ту артист будӣ, ту намедонам ғами миллата мехӯрдӣ, намедонам иқадар мефахрӣ аз ободии Тоҷикистон. бори ҳам гуфтӣ биромада ки яъне мо ин мушкилиёро пушти сар карда истодем. чаро дар Тоҷикистон тоҷика мурдаш, як тоҷикистониро мурдаш қабул намешавад? чаро дар Тоҷикистон дар лави сарҳади Қирғизистону Ӯзбекистон туп зада мондан мардуми тоҷик дар вақти коронавирус? чаро ёро қабул накардан Тоҷикистон? ту аз кадом пешрави Тоҷикистон ҳарф мезанӣ бародарам? афзалшуҷон, ҳами худорамати Ленин гуфтагӣ аст, агар ҳами ҳар ка гиҳи ча бихӯра, олам гулистон мешавад. ҳаму гиҳ та бихӯриб гардӣ, состар мешавад. бисёр кори хуб мешавад. аммо артисти така суруд табхон бигард. аммо ин коре ки ту мекунӣ мисли ҳамоне ки дар болои мурда артист овардагӣ бори мешавада. яъне иқадар миллат дард дора, иқадар и ватан дард дора ва дар болош ту суруд хондестагӣ бори кардест. айдо суруд бихонӣ ку арзонтар аст. ки дар доғи миллат намак мечоши омада ки не, Эмомалӣ хуб аст, тинҷ аст, дунёро контрол дора Эмомалӣ. гап Эмомалиро дунё мегирада, бо хистасира таъриф дорӣ ки тамоми мусибати ин миллата нами Эмомалӣ овардагӣ аст. азбаски инсон сиёсата намедона ки сиёсат чист, ватан чист ва ватандорӣ чист. Эмомалӣ Раҳмона мисли ти як касали ситора дора. ту қати Эмомалӣ ҳар дад, як касали ситора дорӣ. имрӯз ҳам Эмомалӣ дар пешаш як гудакчаи майдака мебурора ки ӯ гудакчаро забонаш оли дуруст буромадагӣ нест, оли ҳарфа талаффуз дуруст карда наметавона. буромада чони чони бо аз қафош як кас дига хуш омадӣ бугӯ, хуш омадӣ. бои гов ори дар болои сараш истода, мулуқ кагиам гулака гӯш дора ки и гудак чӣ гуфтесте. мефаҳмӣ амира? яъне инам касали ситора дора. ранги худат касал ҳастӣ, иам табобат нашаванда аст. ирам ҳамун касали ситорагиш, яъне звёздни болезниш, ирам то гур қатиш мебара. барои ки инам касали ситора аст. ранги ту барӣ барои шуморо фарқ надора ки ин миллат дар кадом аҳвол аст. лиш ба шумо намедонам шуморо дӯст дорӣ кунанд, эрка кунанд, болои даст кунанд, раис биган, вазир биган, намедонам фақат шумо неми чиза дӯст медоред. барои шуморо муҳим нест ватан чист. ӯ дар суханотон аст. ё кинояташ диловара. уно гуфтам ку марҳамат биро ку диловар. борем аз набудани отоплени гап задӣ. гап намезанӣ аз ин чизо. фақат ту таърихи намедонам ким кира сир мекунӣ мегардӣ. ман қатӣ дар бораи агар таърих гап занам, диловарҷон, қатӣ худат не, қатӣ нам таърихнавису таърихшиносот бишнонам. агар гап занам ку раҳгум мезанем. ман реал не ҳамин чиза увери намегум ки раҳгум мезанем. қатӣ нам олимое ки таърихшиностон ҳаматон қатӣ раҳгум мезанем. намедонен, ҷавоб дода наметонем. дӯстон ҳамун чиза қапиден да ҳамун дӯстотон намедонам исмедавен намедонам бобои мо Абуалӣ ибни Сино ин
چه اساسگذاری علم و طب است. ای برادرم شاید اشتباه میکنی دارم اینجا، یعنی خطا میکنی، میفهمی؟ یا که نمیدونم فلانی ما любой таш таърихша 100% негативни старанаша меорам дар пешат мемонам раҳгум мезанӣ. аз ӯ таърифи тавсияи ту 10 баробар негативаш вазминтар аст. мефаҳмӣ? ин манфиат аст, кори ино манфиат аст. берун аз манфиат чизе нест. аз ин бигем пул кор кардан аст, аз ин шӯҳрат кор кардан аст, аз ин мардуми соддара фаҳм кардан аст. аз ин мақсадҳошон якеш ба суруд, дигареш намедонам ба гап, сеюмеш боша намедонам ба ғамхорӣ ва ба гӯё ки пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдат ин миллати бечорара психикӣ зери таҷовуз қарор додагиянд. миллат психикӣ зери таҷовуз қарор дорад. бечора миллат намедона ки чӣ кор карда истодан, чӣ шида истодааст. яъне ин вазъият шуд. боре ҳам якташ намега ки оё ҳамин кори эмомалӣ киштани қувваи барқ дуруст аст ё нодуруст. ва мебироянд мегӯянд барои экономикаи давлат мегӯям. фарз кардем барои экономикаи давлат. биё мардум мо розӣ шидем барои экономикаи давлат. гуфтем ҳамин гапа. марҳамат экономикаро биброр нишон бите чанд қадар даромад овардӣ ва дар куҷои бигем ин кишвар масраф шиду пул. дар чӣ? мактаба намедонам бобоҷони ғармӣ аст ки аст ӯ кушоя, мактаби дигара як бизнесмени дига бикушоя, и намедонам садика як инсони дига бикушоя. дар куҷо масраф мешава ин пуло? ҳеҷ ка намедонам. ҳеҷ ка намедонам. нацизм инами таърифи тавсияи намедонам ториху ва ғайраҳои нодуруст барои дуррак кардани мардум ва инаме мисли афзалшо сурудхонҳо ба ном намедонам ватанам, о ватанам, ватанам, ҳамаш дурӯғ аст. дурӯғ аст. инсоне ки он ватана ба оҳ кашидан мешноса, ӯ инсон ҳеҷ вақт хомӯш наместа дар ҳолати мусибати ин ватан. замони сурудҳои ғарибӣ биромад. оча ҷон ма ғарибам, ҷон оча ма ғарибам, оча намедонам чӣ буд. оё касе ҳамон артистот медонист ки дарди ғариб чӣ аст? не. чӣ будӣ? барое ки ин сурудҳо дар бозор хадавой буд. вақти ман дар санъат будам мадам пешниҳод шуда буд ки ма якта суруди ғарибӣ бениҳоят таъсирноке ки ҷавонора бигем ки ҳамон дар психикаш бишинем ки мисол боша. не ман гуфтам ман намекунам ин кора. барое ки ман медонистам ин чизо нодуруст ҳастанд. чувствои модаро, чувствои фарзандо, яъне чувствои уғари бача, ин чиз нодуруст аст карданаш. дар бораи эмомалиам гуфтагиянд суруд бихон, дар бораи ватан гуфтагиянд суруд бихон. гуфтам не, надорам. гуфтам шеъро додагӣ ҳастанд, ҳозирам ҳамун шеърош истодагӣ ҳастанд, худошон додагӣ ҳастанд. дар бораи ватан, дар бораи пешво ҳозир ҳамун шеъро истодагӣ аст ки бояд мо ӯро мехондам, суруд мекардам. ҳамаш тайёр буд, аранжировкаш, бастакорӣ ҳамаш тайёр буд. фақат ӯро мо бояд мехондам. гуфтам не, намекунам. ба кала нагирифтам, вақт надорам. гуфтам ин як баҳона кардам, дигар кор кардам. ҳамун тов дода гаштан гирифтам. охир фаҳмидан ки ман яъне мани чиёшонда подписатсия намекунам ин масъалаҳошонда. баъд оҳиста оҳиста бигем ки
марам дур кардан аз уҷ. Барам бародар Афзалшоҳ қурбони чашмот, ман бениҳоят бигем санъатта эҳтиром дорам. Аммо худат ва пиша дигар аз рамка биромадӣ рафтӣ. ҳоле ҳам коре ки дарам баъди мурданат як аз ҷанозат да биравада коре ки. Яъне дар мурдат дар зери комменти мурдат мардум нанависа ки ягон гапҳои қабеҳ ва гапҳои бад. Инам хел қиссаҳо дӯстои азиз. То он вақте ки Эмомалӣ агар нобуд нашавад системаи Эмомалӣ, яъне барқкушӣ нобуд намешавад. Ира раз ин навсикда дар ёдотон бигиред. Он вақте ки системи қувваи барқкашӣ нобуд мешавад, ӯ вақт бидонед ки наму шабу рӯз Эмомалиро инами система сохтораш нобуд шидаги аст. То он вақте ки ҳаст системаи фарзанди Эмомалӣ меояд, дигараш меояд, ин чиз нобуд намешавад. Сабаб дорад. Сабабош як инсоне ки мисол худат одитаред як дуконча дорӣ, мисол як дусета дукон дорӣ, яке аз дуконот солона барои ту даҳҳо миллион доллар даромад меёрад. оё ту дуконта чапа мекунӣ? Не. яъне ин барқ яке аз тиҷоратҳои Раҳмонов аст ки яки ключевой тиҷорат аст. Аввалин чиз сиёсат байни ҳамсоя давлатҳо бигем ки как страховка, как угроза, как бигем ки пайваст кардан, яъне пайваст шидани ҳамсоягариё намедонам угроза кардан ки ман света шумо данатам, шумо бесвет мемонед ва ғайра ва ғайра ва ғайра. Бигем как боз общение, яъне ҳамон чизои бигем сиёсӣ, пайвастҳои сиёсӣ ва бигем намедонам як яроқи сиёсии Эмомалӣ Раҳмон аст. имрӯз ин қувваи барқ аст, яроқ аст. ҳеҷ вақт ин чиз анҷом намеёбад. яъне то чанд объёми света агар калон куна, ҳаму қадар Эмомалӣ Раҳмон боз ӯро ба дигар давлатҳо барои манипулятсия кардан ва бигем аз оно боз пул кор кардан, миллиардҳо кор кардан, яъне мета ҳеҷ вақт ин свет барои мардум намешавад. Эмомалӣ Раҳмон главни оружияи сиёсӣ байни ҳамсоягон, яъне яроқи сиёсии Эмомалӣ Раҳмон байни ҳамсояҳо ин свет аст, қувваи барқ. Вайра рас ин навсикда бидонед ки ҳеҷ вақт Эмомалӣ Раҳмон ин бигем ҳамон яроқа девона нашидааст ки чикор куна оружияи Россия дунёда бигем ки Россияро ҳам хел держава гуфтагиш чи аст? Ядерное оружие. оё шумо боварӣ доред ки Россия аз ядерное оружие даст бикашад? Не, даст намекашад ҳеҷ вақт. То оне ки дора даст намекашад. То он Россия аст аз ядерный даст намекашад. шумо тасаввур кунед ки вақти Эмомалӣ Раҳмона ҳамун ядерное оружияи сиёсаташ бо ҳамсоягон ҳам даромади бигем ҳамун авлодаш ва бигем ки тамоми кару фарш ки самолётҳо харид ва ғайра, ҳам ядерное оружияи сиёсиш ин свет аст, ҳам даромадаш свет аст, қувваи барқ. дигар мо экспорт надорем. единственный экспорт мекунем аз Тоҷикистон об, барқ. дута чиз аст, яъне дар ҳамсоягон бигем ки медодаги чизомо. хоб шумо тасаввур кунед он вақте ки Эмомалӣ Раҳмонов аз ин чиз даст мекаша, дигар бигем ки Раҳмонов дигар оружие надорад ки бо ҳамсоягон, бо ҳамон дигарҳо, яъне ки Эмомалӣ Раҳмон дигар намуд бигем муносибат дошта бошад. Основной экспорти номери яги мо қувваи барқ аст.
یعنی همون یادرنی یراق رحمانوف و بین همسایگان بگیم همون سیاسکای بگیم سیاستش بین همسایگان است. این قوای برق است. اینه امروز باز رفت یتیمов رفت در طالب قطعی دگاور کرد. یعنی باید که طالب قطعی خوب شود. باز گفت فلان میلیون کیلووات دیگر من برات یا که فلان 100,000 کیلووات دیگر من برات به پول میتم. فقط همین دوستیمون خوب شود بینمون دیگر اما انچه منچه گپا میشود. سیاست است. بعضا بین انسان ها یک سیاست است. در یک گپ میزنی میمونی منوی را نداره دیگه ما شما در دشمن باشیم. گرفتن بگیم اکمال کماندیر بود گرفتن او را قطعی پترخم فروختنش گفتن ندیدیم و شما دایره فروختیم کن. اگر ما توجیکا را میخواستیم در اینجا سیاست داشته باشم ما امیر اکمال را نمیفروختیم. تمام. پول راست بگیم که سیاست میشوه محکم قطعی طالبا و وعده میده که هر سال فلان کیلووات سویت فلان 100 کیلووات سویت برای شما ما به پول میتیم. مشکل نداره. چی فرق داره؟ تاجیک خاموش است. تاجیک گپ نمیزنه اما پروست هم سویت شما دا میتیم. و بگیم که سیاست چه با طالبا بقواد میکنه. خلاص. این نمی خدر چیز است. فردا در افغانستان دیگر انسان هم بیاید بر علی امام علی رحمان اگر گرچند چیزی باشه یعنی گلاونی توفایی که با دولت یا با سیاست امام علی را سخت میکنه این قوای برق است. باز میگرده میگه که دیگریشه خیلی میگه طالبا به دیگر میگه تا نه که ما شما دا میگه باز نه قدر سوید با نرخی ارزانتر یا که نه قدرش به پول میتم تون ایشا میفروشیم کنترکت دگاو. انا که شما خودتون تصور کرده برای اینکه آیا این چیز کم روز انجام میوه که وقتی امام علی رحمان همون در چیش بگیم در سیاستش تنها قوای برق داره. یعنی بعضی انسان ها قطعی گپاش بگریزه او را اگراجت میکنه. من دیگه تو در نمیفروشم. قرغیزستان هم خیلی کرد. قرغیزستان دا که دگاور داره گشت گفت که من نمیفروشم شما دا مانیپولات کرد قرغیزستان با این برقش. همون ریچک دولنی امام علی رحمان و ریچک دوستی امام علی رحمان با همسایگان این نیستیم قوای برق است. دیگر چیزی نداره. خلاص. برای اما هیچ وقت این چیز تمام نمیشه و دوستای عزیزم این کدام میگه که این چیز یه روز نه روز فروختنش یا نمیدونم امام علی مردم هم میگه نه یک گس دیگه بسازیم و بگیم شما دا سویتون دیگر افسانه میشه و این گس اگر تو ما پرانه سازیم ما قوای برق تامین کرده نمیتونیم. ایش هم بسازه میگه ولی قوای برق اهالی زیاد چیدگی است میگه ما تامینات اهالی را میگه یعنی ما حساب کتاب کنیم. گوشت هم خیلی گفتن چی با گوشت قیمت چید میگه اهالی زیاد چید رستوران زیاد چید گوشت قیمت چید. خلاص اینمی یک گروه یگان دیگر چیز دیگر ندارن. حالا وای چی شوه از نمیگه سب سازن میگن که اهالی تاجیکستان از فلان سال دیده تا این سال میگه فلان قدر زیاد شد فلان قدر خانه بود در تاجیکستان در 33 سالی که بگه نه حکومت داری امام علی رحمان ده فلان قدر خانه زیاد شده گس که یعنی که این گس تامین کردن نمیتونن باید ما یک گس دیگه بسازیم. خلاص منوزی پیش که من شما دا میگم براستا قشلوقا را حساب میکنه خانه را حساب میکنه میبرورن میگه که وقتی استقلال گرفتن ما در تاجیکستان مثال 300 چی بود مثال میگیریم در تاجیکستان میگه общем 32 میلیون دونه خانه بود میگه 3 میلیون 500 هزار خانه بود میگه در تاجیکستان общ یا میگه 4 میلیون خانه بود یا میگه 5 میلیون خانه بود. در 32 سال مستقلیت ما خانه ها با 10 میلیون افزود یعنی یک برابر خانه زیاد شد در تاجیکستان. اینه قدر قشلاقا پیدا شدی قدر خانه ها اتاجا دیگرا همش همه برورا میگه که ما 5 میلیون خانه داشتیم در تاجیکستان یا 4 میلیون خانه بود و این در استقلالیت ما 10
миллион хона шид мега. Ҳар як хона қувваи барқ талаб мекуна мега. Яъне ҳамон қадар қувваи барқи мо талаботаш зиёд шидаги аст. Мебахшен мега. Бо гес сохтан дар кор. Халос. Ягон чизи дигар надорад дӯстои азизам. Яъне он чизе ки имрӯз дар талабот ҳаст, ин главный рычаг мешавад. Биги дега рақс ки бигард бародар. ва афзалшон шодиев бародари азизам барои худат як тавсияи дӯстона, агар хоҳед тавсияи ҳамкасбона метавонад ё ки конкретна почата бибанд санъата як тараф моно дар сиёсат биё бародарам ва багем ки бомӯз сиёсата ва дохил ша дар ин сиёсат бибин каму беша зиёду ҳамаира бомӯз ва бибиро дар ин бора бигем ки гап зад ё ки гуфти ҳамин лелин ки кун табҷиқи агар умрат дароз мешавад, зиндагит хуб мешавад, саломатит соз мешавад ва аз мардум нафрати зиёд барои худат бигем ки чӣ намекунӣ намегирӣ. Яъне мардум зиёди баъд нафрат ба ту намекунад ва имрӯз дора бигем мардум барои хеле нафраташ зиёд аст. Азашо ҷони азиз, ман ба худо мегӯм ира ай ростӣ мегӯм ки ира ҳамун кунак табҷиқ агар ки пир шида бошӣ ҳамун бигем кунаҷиқида натонӣ мисол ха одам пир шавад кунҷиқишам қиин мешавад. Аммо Америка духтурои нағз дорад. Як бор кунта нишон бити ҳамҷад. Ин тавсияи дӯстона аст. Шояд аммо бигем ки ёдат мета ё ҳеч набуданда ҳозир ҳамун анальни пробка меган буромадаги аст. Со нав ки гуфта буд ку ки буд я девина дар Россия буд ку вале киҷои гум шид шайгу где оружие гуфта буд чӣ гуфта буд где боеприпаси гуфта буд ку ё гуфти ҳамун бародар ки бигем ки чӣ ку ана ҳамҷа анальни пробка бихар бибин духтуро дабара ҳамун размери кунта мегиранд мегӯянд ки чандум размер анальни пробка аст. Ҳамин якта анальни пробка биги дар кунакат мон бишихапака. Яъне нафрати мардума болои худат зиёд накун. Ин як тавсияи дӯстона аст. Агар нагирӣ тавсияма ту ҳеҷ вақт дар ҳукумат дигар ту дар кор нестӣ, ҷо намешавӣ, файродат намекунанд, вазифат наметан, мансабат наметан. Дигар тура ки вақте ки аз ҷашни истиқлолият берун кардан тура иҷозат надоданд ки дар ҷашни истиқлолият суруд бихонӣ, пас ту уже бигем ки уже биташидагӣ. Ту ҳамун картае ҳасти ки биташидагӣ. Замонаш дар кор буд ҳукумат истифодат бурд, имрӯз ту биташидагӣ. Зиря нест ки дар Далер Назаров оварда бигем яке дар сол баъд 33 соли истиқлолият бихезан дар Далер Назаров бигем як унвони артисти халқӣ буда. Инам просто так зиря нест. Яъне ки мехоҳанд шояд дар бозӣ боз Далер Назаров бикашанд дар ҷои ту барин инсон. Яъне ки иам шиданаш мумкин аст. Бигем ин беҳуда нест. ҳофизи халқӣ бигем ки дар 33 сол истиқлолият Далер назар додан, яъне тура бита кардан, бигем ки дигар козир мехоҳанд дар ин бозӣ истифода баранд. Ва умедворам ки Далер Назаров як одами ба ақл аст, ба маданият аст, ба фарҳанг аст. Дар ин бозӣ бигем намедроя ва истифодам намешавад. ака бо тарафша намедонам, не ки аз нигоҳи ман истифода намешавад. хоб агар Далер Назар истифода нашава ва дар ҳолат шояд боз ба ту бар ин хеле инсонҳо ниёз пайдо кунад, ҳукумат файрод кунад биёра, бигем пака файрод намекунад, да Америка бигард, я анальни пробка бихар, биза бигард. Дӯсти азизам, ин ҳамин қадар тавсияи дӯстонат метавонад. ва дар дигар ҳамватанои азизам мегӯям ки ҳамватанои азиз, яъне ки он ин светкишӣ, ин барқкишӣ гуфтем ки ин поён надорад. хоҳем ки агар шумо соҳиби барқ, соҳиби чӣ шавед, ин бояд
айҷотон бихезен, миёнотона бубанден ва бигем ки тасмимотона бигирен. иваз кардан ва Эмомалӣ Раҳмон шуморо немхел психологӣ ва ғайра ҷиқидагӣ аст. бо баҳор шава як бор офтоб буброя, бо меброя рақс мекунед дар пеши. дар зимистон мурдагиётон мебаред, зинда мондагиётон дар баҳор бо меброед дар пеши Эмомалӣ рақс мекунед, бозӣ мекунед, хирсандӣ мекунед ки шумо аз ин зимистон яъне зинда биромадед. навбати худтона дар зимистони дигари боз интизор мешед. боқи саломат, сарбаланд, хонобод ҳар яке шумо бо ҳамон калимаи зебои форсӣ, дарӣ, тоҷикӣ падруд то ба дурудҳои дигар.